ак мерам ма ғарибӣ дина билет харидам парвоз дорум ба қарибӣ камтар ваҳмут аст дар дил акы чӣ меша ҳаётум яке мен то қапанам ки метия ба наҷотам падару модар нестай апаву хоҳарам нестай боча дар хӯрникиҳо бачаи кор кадестай ки оилам хор нашава ба суме казор нашава дайни пиришонам падарам бемор нашава мазобам ки кашм за толаи масерай отам ба сари баланд гуфта бачаи машерай ами қашмада басай табассум кардай хоҳарам дина сумравон карда мошин харидай додарам айдам зиёд мешам ма хушбахттарин мудамам занг мезанам хонамон бихон мегум да додарам мали шав занг мезанам салом бигем ба падарам дунё ту фақат зулму азобам доди ғарибӣ тану ҷисму ҳаётамро сӯзонди ман танҳо аз ин дунё безорам мо дилгирам бехудо азизамро бибурдан ман мемирам чанд сол гаштам омадам оғӯш кардам очаҷона падарам ба ханда гуфт шербачам шидай ба зана шам кардам ай падарам бромадам пеши рафиқо хандида чақчақ карда прогулка кардем то боло да ҳаму кӯчаи боло ма дидаму дароша шам кадай мо ба ҷоши дидам қомате ба нозша ай хотирам намера чӣ хиқати шидам шинос гуфтам бести мегирам табассум мекарду ба ноз леки сумулой набуд отай ма бой набуд маҷбур будам ки берам кор кунам барои тӯй ма инак да хабар мея интизорай хушрӯи ма ишқиш қувватам медод вақте ки ма ях мекардам хотири ишқи покнон меҳнатҳои сахт мекардам тақдири ма золимай вай бояд мара шикана хабар омад ки шукарпӯст май нохун мекана дунё ту фақат зулму азобам доди ғариб